ассалому алайкум дӯстон, мардам тамошобинои канали Сауду ТВ. Имрӯз 7 апрели соли 2026 сол навори хонаҳои арзонтарин хонаҳоро навор кардем. бародари азиз, бовар кунед, гарини маъқултон мешавад, тамошо кунед. ман рақамҳоро мегзорам барои қабули реклама, фақат дӯстон барои реклама. ҳай хона, квартира, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯш дорен, дар WhatsApp рӯй кунед. имрӯза видеода хуб нарх наво аз 95 000 сомон дӯстон сар мешава то 400-500 000 сомона. иншоалло ки маъқултон мешавад, тамошо кунед. 110 000 сомон ҳам дорем, 170 000 сомон ҳам дорем, 95 000 сомон ҳам дорем, 250 000 сомон ҳам дорем, 450 000 ҳам аст. хулоса беҳтарин навораи то охир тамошо кунед. аз ҷойҳои обод навор кардем. бардоро видеоро шурӯъ мекунем, то охир тамошо кунед. дӯстон азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Сауду ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Тоҷикистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Тоҷикистон бор мебаранд. дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои изистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Сауду ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем, бародари азиз. ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Сауду ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳами телеграм канали Сауду ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш аст. силкаш дар комментария дар тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ имрӯза. нафаре ки аз шаҳри Душанбе квартираи соз кофтестен, қабулш кунед. як ҳуҷрага квартира ҳастае ки ремонтош чӣ хел мебинед, фасон кардагӣ, замонавӣ кардагӣ, барои ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ кардагӣ. дӯстон, як хонага этажи 4, этажи зурда қарор дорад, 38 квадратный метр. бародари азиз, дар 33 микрорайони шаҳри Душанбе. ҳай мега 535 000 мегум, бо арзонш мекунам. каси мегира рақамҳои 55 36 рақамҳои соҳиби хона. дӯстон, чӣ хел мебинен, ҳоҷатхона ва ҳаммом якҷоя кардагӣ, як хона бо балкон мегӯянд, бо калидорчаш. хулоса дӯстон азиз, 38 квадрат, 535 000 сум. далши занг занед. вақте ки хона равон мекунед дӯстон, адресаша пирра рӯй кунед, ё ки видеонавори хушрука рӯй кунед. мо дар тиктокам, дар телеграмам сайт дорем, Сауду ТВ мемонем. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. дӯстони азиз, 120 000 сомон хона, марҳамат, ноҳияи Фархор, деҳаи Уртабуз, 3 хона, 7 сотиқ замин, 120 000 сум. дута рақам дастӣ WhatsApp рӯи экрантон. пеши заправкаҳои тор. хона дорои 3 ҳуҷра мебошад. як хонаи 7x4, ду хонаи 4x4, калидори 6.5 ба 36 мебошад. хона аз дарун як қабат хишт чиндагӣ, як қабат семенблок, як дуланд смес бетон дора, як рез қум, 4000 хишти дигар дорад. дӯстон, падарка ба района 2.5 километр раҳай, мактаб, кирпичзавод, стройматериал, документош ҳамаш ҳаст. таксиҳо мақсад ҳамаш кор мекуна. 120 далши занг занем бача азиз. ҳамин хона дӯстон, кришаш пон часпондагиай, тайёрай пашти. занг зад барен ҳозир бигиренаш. мегзарем ба сеюмин хонаи назди ҳавлигӣ. дӯстони азиз, 170 000 сомон хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки як хонага. ҳай яку аз 5 сотиқ замин, 15 сотиқ нестай, яку аз 5 сотиқ, 1.5 сотиқ. ҳай ин хона дӯстон дар ноҳияи Вахш, ҷамоати деҳоти Рудакӣ нависаги Рудакия бача азиз, дар Ҳасанобод қарор дорад.
170 муомилаш қати рақамҳои 98 99 да аз уми Сауду ТВ занг занен. дӯстон ами ҷонтона гардем, фақат ами наворда лайк монен, ами навораи мо тоб рава, ами хонаҳо савдо шава, иншоалло беҳтарин кор мешава. И подписатсия ки барои ма ҳай накунем бачаҳо азиз, ами лайк монен ки ами навор фақат ба телефони хонахароб раса. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар шаҳри Ҳисор, дар шаҳраки Шарора, дар Уртабуз, дар Ганҷрез дӯстон хона ҳастае ки сехонагаҳай масоати 2 сотиқ замин дора, 200,000 нарх дора, боз муомила дора. дӯстони азиз, рақамҳои 55 52 да муроҷиат кунед. чӣ хел мебинен гирдаш маҳкам кардагӣ, дӯстон пашти маҳкам кардагӣ, забор, криша, кирпичи пухта қати, се хона, 2 сотиқ замин, 200,000 сомон, боз муомила дора. дӯстон аз уми Сауду ТВ метавонен муроҷиат бикунед. ки ҷо тамошо кесен мура, аз кадом кишвар, аз куҷои Душанбе ёки аз кадом шаҳри Русия тамошо кесен. ҳастаи нафарое ки аз ами канали мо ягон дӯсташон, бародарошон, хешу ақрабошон хона харид ёки хона фурӯхта боша, лутфан дар комментария нависонда монед, мо ба назар гирем бачаҳо ку актив чӣ хел буданша ё набуданша. мегзарем ба панҷумин хонаи назди ҳавлигӣ 95,000 сомон. дӯстон 95,000 сомон, як комната, 8 сотиқ замин дар селои Синои ноҳияи Файзобод қарор дорад. ассалому алайкум. суроға Файзобод нарафта болои лолагии Сино номи деҳа картада бизанен нишон мета раҳа хонаи времянка дора. раҳ то пеши хонара асфалт, балниса, мактаб, магазин ҳаст, об свет ҳаст. 8 сотиқ замин. хуб дӯстони азиз, далши зангза бигиред 95,000 сомонӣ муроҷиат бикунед. ҳавли ҳамвор як хона 95 та савдои соз дорад бачаҳои азиз. ва дӯстон мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 455,000 мега 455,000 сомонӣ. дукомната квартира дар этажи аввал 39 квадратай, ремонташ хушроҳак кардагӣ дар Зарафшонай, Зарнисор, дар шаҳри Душанбе, Абои, Паталок. хуб инаи масъалаи кухнеш ба фикрам дӯстони азиза. хуб дарошам фасон, абоёи зур, ина масъалаи баня ва ҳоҷатхона дӯстони азиза. хулоса ки ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ отдели кардагӣ ҳоҷатхонааш, отдели баня дӯстони азиз. 455 та маълумоти бештар рақамҳои 2480 занг занед. ҳафтумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ бачакое ки аз Фархор, аз деҳаи Кӯйбеш хона кофтесен, ҳуҷҷатҳошам 100% мегака 7 комнатаҳай. нигоҳ кунед чӣ хел хонаҳош бисёр, ай тараф барак, ай тараф хонаҳои кришадор, дарвозаи фасон, ҳавли стяжка 295,000 сомон мега бачакои азиз. ҳуҷҷатҳои 100%. телефоношон рақамҳои ахираш 38 62 аз номи Сауду ТВ дӯстон муроҷиат карда метавонед. дӯстон мегзарем ба ҳаштумин хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ дар ноҳияи Конибодом, дар Селхоз дӯстон 110,000 сомона хона ҳастае ки срочняки бадай, дорои 4 комната, масоати замин 8 сотиқа ташкил метиҳад. 110 та хонаҳоро дидестен кадом ҳолат чӣ хел состоянӣ қарор доранд.
нархам нархи бад нест, нархи созай. рақамошонам рӯи экранатон, рақамҳои телефон 7092 ахири ватсаби соҳиб мулк. ҳавли замин обши 8 сотихай калони хушрӯҳай 4 хона беҳтарин нарх дӯстон азиз. хай семенблок қатъияй шояд палавина бо хишт ёки лоиблок боша. ӯ масъалаша дӯстон пурсон шинхтон. дӯстони азиз, якта магазин равон кардан, обши магазин ки бинед дар лаби роҳи калон қарор дорад. обши 5 ҳуҷра ҳай дӯстон. бовар кунем беҳад удобни, беҳад зур барои бизнес кардан варианти беҳтарин ҳай. дар ҳами пеши ҳами магазин дӯстон об ҳастае ки 24 соат ҳавли стяжка склад дора. хуб лаби роҳи калон дар шаҳри бохтар дар ноҳияи вахш бозорчаи кирофи як аст ку дӯстон ана ҳамиҷа қарор дорад. обши 5 дона 5 ҳуҷрага ҳай, яъне ки 5 то магазинам бигем хато намекунем. мактаб наздикиштай, масҷид, садиқ, бозору беморхона, аптека, ҷамоат ҳамаш ҳастай дӯстон. раҳи калондай ҳами пеши трассаи калондай дилисан қарор дорад дӯстон азиз. ҷои серодам пуродам наздикии мактаб. хулоса вақте ки магазин мекунен, аптека мекунен, ягон склад мекунен, ягон сехи дӯзандагӣ мекунен, беҳад ҷош ҷои зурай. мега ки 550 000 сум мегум, бо арзонаш мекунам иншоалло муомила дора. дӯстони азиз, кадомитон дар лозимай ҳами шахсияда хай сум дар кор. ба ҳамин хотир хитон медонем ки дар ин давру замони ҳозир нарх наво гарини қиматай. ин шахсият арзонтар мон ки ҳами савдошо камбудим ҳал шава. хеле ҳолатҳо дӯстон бисёр мешава. кадомитон дар лозимай кириф як адреса гӯш кунен. шаҳри бохтар ноҳияи вахш бозорчаи кириф як. аз бозори ҳоҷи шариф ҳами 2 ёки 3 километр роҳ масофа дорад. дуруи ҳами қадарай. ду рақам дасти ватсап рӯи экрани шумо. аз уми канали мо дӯстон муроҷиат кунен, иншоалло ки бо муомилаи сосон мекунам. бовар кунен ягонша метонен сехи дӯзандагӣ, як хонаша аптека кунен, якташа магазин кунен, якташа мисол ягон хулоса барои бизнес удобни, беҳад удобни зур кардагиай. далши маълумотша зангза бигиред дӯстон. 550 000 сомон боз арзон мешава. аз уми канали мо муроҷиат кунен. ҳамин навор да лайк бонен, дар ҳамин канал подписатсия кунен ки ҳамин навори мо тоб рава магазин савдо шавад. ва дӯстон мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯшӣ. дар анамин дом дӯстон мо дар этажи 4-умаш 42 квадрата дорем ки як хонага ҳай. хуб хонаҳо чӣ хел нигоҳ кунед кадом ҳолат. 42 квадрат як хона этажи 4 дар шаҳри Турсунзода ҳай дӯстон азиз. дар Регар дар шаҳри Турсунзода 270 та нархаш. 42 квадрат як хонаи калон. бояд дида ки 2 хона мекардан. ина масъалаи кухниш бача азиз. кухни калидор бания ҳоҷатхона як хонаи калон, калидори калон 270 000 далши зангза пурсоншан дӯстон. рақамҳои 45 ва 74 аз номи канали Савдо ТВ. ва дӯстон мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ. бардорае ки аз ваҳдат квартира харасен пас қабул кунен. як хонага квартира дар этажи 8 масоҳати 48 квадратни метр дар бозорчаи Гулистон ҳаст ку гирду атрофи ҳайкали модар дӯстон азиз. шаҳри ваҳдат перегородка ҳами ҳолат. хуб ҳолати коробка дӯстон азиз 48 квадрат метонен 2 хонаи озод бикунен. 289 000 нархаш боз муомила дора. хитон далши дӯстон мепарсен. шояд перегородка далша бикуна, шояд дар тиреза бичаспона начаспона. ин масъалаша зангза аз номи Сомонаи Савдо ТВ
ҳамроҳ яка чахчах кунем бигирем бача азиз. Лайкотро монен, дар канал подписатсия кунем. Чизе ки дорем рӯй кунем реклама карда фурӯшда мегзорем бача азиз. ва дӯстон мегзарем ба 12-умин квартираи фурӯшӣ. Якхонага квартира дар этажи 5-ум, масоҳати 32 квадрат, ноҳияи Сино, 32 микрорайонда 32 метри квадратӣ дорем дар шаҳри Душанбе. Дӯстон азиз, 370,000 сомон нархаш. 370 да шумо 32 квадратара метавонем бигирем бача азиз. Ремонтош кардагӣ дӯстон, яъне ки ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ, балконча дора бача азиз. Этажи 5-ум. Ина ҳуҷҷатхона дӯстони гиромӣ, ҳамин ҳолат. Асалин маълумотоша оиди ҳар як хона, рақамҳои телефонҳои соҳибмулко. Ай хона соҳибмулк бача азиз, рақамҳои 44 10 муроҷиат карда метавонед. Чизе ки буд равон кардан, хоҳиш кардем, комментария кардем, ҳамаша мондем. Ман рақамҳои худам мегзорам баъдса барои реклама. Чизе ҳастай рӯй кунед. Савдо дар Савдо ТВ дар хизмати шумо дӯстон азиз. Видеонавор карда рӯй кунед, чунки рекламаҳо иншоалло рекламаҳои зурай, тамошобинон беҳад бисёр дӯстон азиз. ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Савдо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. Дураи ватан ҳастен. Савдо ТВ телеграм канал шудага бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. Ана ҳами телеграм канали Савдо ТВ дӯстон. Бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. Силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед.